дар шаҳри бандарии Карочии Покистон садҳо мусалмони шиамазҳаб дар тазоҳуроте тақозо карданд, ки масъулони ҳамла болои масҷиди шиаҳо ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. ҷамъшудагон Толибон ва созмони маншудаи мазҳабӣ бо номи Сипоҳи Саҳобаро ба таҳриррезии ин ҳамла муттаҳам карданд. 30 январ бар асари бомбгузории маргталабона дар масҷиди мусалмонони шиамазҳаби шаҳри Шакарпур кам аз 61 нафар ба ҳалокат расиданд. дар шаҳри Исломободи Покистон раҳбарони ҳизбҳои сиёсии ин кишвар дар конфаронси тамоми аҳзоби сиёсӣ ба барномаҳои тағйир додани хатти машаи долони иқтисодии Покистону Чин мухолифат карданд. намояндагони ҳизбҳои асосии Покистон мегӯянд, сарвазири кишвар Навоз Шариф тағйири долонро пешниҳод кардааст, то он аз зодгоҳаш вилояти Панҷоб убур кунад. ширкаткунандагони нишаст иброз доштанд, ки ба тағйири масири ин лоиҳаи муҳим, ки сохтмони роҳҳо ва лӯлаҳои газу нафтро мадди назар дорад, иҷозат нахоҳанд дод. дар шаҳри ҷанубии ҷалолободи Қирғизистон мақомдорони давлатӣ ва пешвоёни исломӣ таҳдиди экстремизми исломиро арзёбӣ карданд. ҳозирон таъкид карданд, ки шумори афзояндаи ҷавонони қирғиз дар сафҳои ҷангҷӯёни гурӯҳи давлати исломӣ дар ҷангҳои Сурияву Ироқ иштирок доранд. ба қавли вазорати корҳои дохилии Қирғизистон, тахминан 300 шаҳрванди Қирғизистон ва аз ҷумла 40 зани қирғиз дар набардҳои гурӯҳи давлати исломӣ дар Сурияву Ироқ ширкат доранд. дар шаҳри Душанбе созмони ҳамкорӣ ва рушди Туркия ба ҷамъияти нобиноёни Тоҷикистон ба маблағи $30,000 таҷҳизоти муосири табуннашр бо ҳуруфи Брайл тақдим кард. раҳбарони ҷамъияти нобиноёни Тоҷикистон мегӯянд, донистани алифбои Брайл ба афроди нобино имкон медиҳад, ки таҳсили худро дар донишгоҳҳо идома диҳанд.